امروز رفتیم گرانیسا ساق سلامت 12 ساعت رفتیم اینا گرفتم میگرستم برای ساق سلامت اینا برگشتیم اینا تقویم رفت پنسیونرها نکی سرتفار زیلیونی بوده امیز 2 minut دادنش برو من نخواهیم 12 ساعت کشتیم نگرفتم برو انشاءالله. سلام علیکم محمد همش نغزای 100% نغز میبر از ماشینه نغزای اوبرینه 12 ساعت بگشته میبی پنسیونرو را تماما با من نمیکنم. ассалому алайкум дӯстони азиз ҳама каса созен хубен зинда бошен. дӯстон видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона замин квартира ягон аппарат ягон компания дошта бошед марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия канед. ягон рӯзи аз ҳамаи канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред дастгирӣ кунед. дӯстони азиз лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон тамошои бафароғат дастгири моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон хушхабар, касоне ки бо равон кардан мехоҳед марҳамат ба ширкати бародармон яъне ки акаи Парвиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз бароҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба тамом ҷои Тоҷикистон равон мекунанд ва махсусан ба вилояти Хатлон ва вилояти Суғд яъне ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен, Душанбе, Кулло, Бохта, Калохозобод, Ҷиликӯл, шаҳри Гар яъне ки ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. марҳамат муроҷиат кунед. ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз ҳама каса созен хубен зиндаву сарбаланду хонаобод бошен. шербачаҳо ана пеш аз навори хонаҳоро сар кардан якта аппарати фурӯшӣ ҳастед дастирожни яъне ки аппарати семенблок ва брусчатка мебурад. дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва барои 1000та семенблока тайёр кардан қулобуш ҳаст бордоро. нақша дастирожни фурӯшиаи 82 000 сомонӣ боз муомилаи хуб ҳам дорад. аз номи сомонаи мо гап дӯстони азиз иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад. ин дӯстони азиз яъне ки дар навор тамошо кунед ки чӣ хел семенблока баровардеса, чӣ хел яъне ки кор кардеса, ягон камбудӣ надорад. ба ҳама чӯ чораш карди фурӯхта мешавад бо нархи 82 000 сомонӣ. дӯстони азиз якон гуфтагия ки яъне ки ма дар ҳамаи аппарат 1.5 миллион рубл расход кардагим барои хотире ки срочни сум дар курай барои ҳамин хотири шербачаҳо мефурӯшад 82 000 сомонӣ. иншоалло ки аз номи сомона мо гап занед. муомила ҳам дорад. дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. номерҳои ватсап ва номерҳои дастшумо нагар дӯстони азиз марҳамат занг бизанед ва аз номи сомонаҳои аз синдаҷа ҳатман салом расонед. дӯстон эълон ба хурду калон шербачаҳо ба як акара дастирожни замин дар кора аз шаҳри Душанбе аз 1 сотиқ то 3 сотиқ бошад яъне ки мехарад бардоро. яъне ки дӯстони аз гуфтагия ки аз тарафҳои Ленинский район аз яъне ки Исмоили Сомонӣ аз ноҳияи Шоҳмасуд аз ҳамин тарафҳо бошад, аз тарафҳои Корвон Саховат бошад боз беҳтару хубтар мешавад. то 100 000 сомон дӯстони азиз мехарам гуфтагия 1 сотиқ то 3 сотиқ харидорӣ карда метавонад. марҳамат дӯстони азиз касоне ки доштагӣ бошад марҳамат номерҳои ватсап якамонагай занг бизанед муроҷиат кунед. ин яъне ки ҳамин акамо замини харай аз шаҳри Душанбе бо нархи 100 000 сомонӣ. марҳамат тариқи номерҳои ватсапшон занг бизанед. дӯстони азиз эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Бохта яъне ки Қурғонтепа ҷамоати Қизилқалъа. се дар хонаи бордоро 16 сотиқ замина 4 тарафи хона маҳкам кардага ва дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хоб бордоро дар наздикии хона мактаб магазин ҳаст ва нашоди документош ҳамаш 100%. наша бордоро 240 000 сомон мегӯяд дастирожни фурӯшиаи 3 дар хона ва 16 сотиқ замина
об свети пастина гуфтагия ки ҳастед дӯстони азиз. чолёби ангур дорад. хулоса марҳамат бародаро 240,000 сомонӣ. иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад дӯстони азиз. номерҳои ватсаби соҳибхонамондаги марҳамат занг бизанед, аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, 4 июли моҳ хонаи фурӯшӣ аст. қарордод дар шаҳри бохта, яъне ки ҷамоати бустонқалъа гуфтага. хона аз 3 ҳуҷра иборат буда ва як калидор дорад. бания кухни ҳуҷҷатхона гирдаш маҳкам кардага бордор. 4 сотиқ замини масоҳати заминаш. хоб бордорони азиз, маълумоти бештар гуфтага ки бо телефон 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза часпондага, ремонтҳои беҳтарин, об ва светам гуфтага ки дорад бордорон. марҳамат, нархаш 360,000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дорад. рақамҳо барои тамоми дӯстони азиз марҳамат занг бизанед ва маълумоти муфассалтари хонаро аз худ бисёр бошон дастрас намоед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки ба шуморам, яъне ки хонаҳои шуморо реклама карда фурӯхта медиҳем. рақамҳо барои реклама кардан 911 32 43 ва 44 роя кунед. иншоалло ки фурӯхта медиҳем хонаҳотона. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарордор дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеъ, яъне ки номи пешинаш Кӯйбеш буд. ҳудра ҷомеъ бодро ва ҷамоати деҳоти Қадрдини Ғиёсов деҳаи Коминтерн гуфтага 8 сотиқ замина ва 7 дар хонаи бодро. ҳаммом, ошхона, кладовка, яъне ки мошинхона ҳам дорад бодро, яъне ки гараж дорад. кухни ҳам дорад. нархша 370,000 сомон мега. ремонтҳои беҳтарин евро ремонт кардагиай. яъне ки дӯстони азиз 370,000 сомонӣ. боз муомилаи хуб ҳам дорад. 4 тарафи хона маҳкам, об ва свет ҳам дорад. марҳамат, касоне ки хонахар бошед аз яъне ки аз тарафҳои Кӯйбеш хонахар бошед, марҳамат, нархи 370,000 сомонӣ. боз муомила ҳам дорад. рақамҳо барои тамос 933 36 88 89. марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, яъне ки ҷамоати Қизилқалъа деҳаи ҳаёти нав бордро. 8 дар хонаҳай, 5 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай ва гуфтагиай дӯстони азиз ки ҳавзи 35 тонага об дорад бордро. хоб, дар наздикияш мактаб ҳам ҳастай. 5 сотиқ замин, масоҳати заминаш. нархша 200,000 сомонӣ мега. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Хӯросон дӯстони аз хонаи арзон кофтеса бошен, 200,000 сомонӣ камтараки дигарам савдо дорад. дӯстон, хеле дестен ки ремонти шихе, ремонти беҳтарин кардагиай. рақамҳо барои тамос 919 49 88 87. марҳамат, дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне ки гуфтага дӯстони азиз ки дар Савхози сентр, яъне ки дар амон ноҳияи Вахша дар центрша бордро. 5 дар хонаҳай ва 6 сотиқ замина. нархи хонара 290,000 сомон мега. чолёби ангур дорад. 4 тарафи хона маҳкам бордро. ремонтҳои беҳтарин. хоб дӯстони азиз, мо ҳамин қадар маълумот дорем. касоне ки мехоҳад маълумоти пурраша фаҳмидан, номерҳои ватсапаш ва номерҳои дастии мондагаи телефонҳо барои тамос 931 28 33 63. марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарордор дар шаҳри бохта, яъне ки пеши автовокзал гуфтагиай, маҳаллаи Ғайрат, яъне ки дӯстони азиз, аз автовокзал 400 метр болотар ҳавлӣ бо 2 хона ва 1 веран иборат аст. кухни ҳамон ҳоҷатхона дорад. об аз качалка мебошад. мотор ҳаста. свети зимистона тобистона ҳамавақт ҳаста. дӯстони азиз, хуби дӯстон дамея ки гуфтагиай ки дар наздикияш мактаб, садик, медпункт ва аптек ҳаста, мағоза ҳам дорад. нарша дастарошни мега. 235,000 сомонӣ. 2 сотиқ замин ва дар хона. касоне ки дӯстони азиз харидорӣ кунад, иншоалло гуфтагиай ки пушаймон намешавад.
рақамҳо барои тамос 550 55 00 35 хадем метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст қарордор дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати роҳатӣ, яъне ки деҳаи мехтари гуфтагӣ 4 дархона ва 6 сотик замин. хоб дӯстони азиз, 4 дархона кухни ҳамом дарунаш аст, 3 хонаш ва кухни абойзадагӣ, чорумаш беремонт, спални гарнитур, кухни гарнитур, бочка яктунага хати башниш хона бордор бо хишти пухтаи бардоштага, яъне ки якуним ғишт чиндаги гараж дорад, 6 сотик замин. дӯстони азиз, хона яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёра, 4 дархона 6 сотик замин, нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос 907 71 81 70 хаде метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтаршона аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки заправкаҳои Фирӯз гуфтагӣ, Тораи Калон. Тораи Калона 300-400 метр дур мебошад. масоҳати умумияш 3 сотиқ замин, 2 дархона ва ҳамомаш дар дарунаш мебошад. ремонт дорад, даромада зиндагӣ мекунӣ, обаш бошад соатакия ва ба даруни хонара меояд ва светаш доимӣ мебошад, фавран фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, 160 000 сомонӣ гуфтагӣ дӯстони азиз ки илтимос беҳуда занг назанед. дар шаҳри Душанбе ноҳияи рӯдакида қарор дорад. наша бодори 160 мега боз камтаракам савдо мешавад. марҳамат, дар номерҳои 85 89 хади занг мезанед ва маълумот муфассалтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки дар Ленинизми станса гуфтагӣ. хоб 5 дархонаи бардоро 10 сотиқ замин, нархи хонара 190 000 сомон мега, калидори калон дорад, яъне ки 5 дархона бардоро дастарошни фурӯшӣ. марҳамат, рақамҳо барои тамос 901 08 81 86 хади метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳатман дар канал мо подписия кунед ва лайк мондан фаромӯш накунед. касоне ки агар мошин, хона, замин, хулоса чизе ки дорад бо реклама кардан, метавонед дар номерҳои мо роя кунед. иншоалло ки мо реклама карда хонаҳои шуморо мо фурӯхта медиҳем. рақамҳо мо барои ватсаи мо барои реклама кардан 911 39 43 44. дар ватсаи мо дӯстони азиз, сурат ё ин ки видеоша роя кунед. иншоалло ки хонаҳотона фурӯхта медиҳем. хоб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. рамат калом барои дастгирии беҳтаридон. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.